як гурӯҳ ҷавондухтарон ки дар маркази дилхушии Аура воқеъ дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Душанбе байни ҳам муноқиша кардаву тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуданд, аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт боздошт ва нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Сироҷдин Шакурӣ вобаста ба авбошии гумонбаршудагон гузориш медиҳад. мутаассифона вақтҳои охир ҳодисаҳои нангине аз қабили авбошиву вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва халалдор сохтани осоиштагии шаҳрвандон аз ҷониби занон ба қайд гирифта шуда боиси ба вуҷуд омадани ташвиш ва вокунишҳои манфии шаҳрвандон гардидааст. аз ҷумла чунин як ҳодисаи нангину ҷиноятӣ ки дар маркази дилхушии Аура воқеъ дар кӯчаи Мирзо Турсунзода рух дода буд, нафарони гумонбар дастгир ва ба мақомоти милитсияи пойтахт дастрас карда шуданд. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд ки ду гурӯҳ ҷавонзанон аз ду ҷониб, аз як тараф шаҳрвандон Қиронова Шаҳноза соли таваллудаш 1998, Зайналова Алсу соли таваллудаш 2000 ва аз ҷониби дигар шаҳрвандон Шипирнова Олга соли таваллудаш 2001, Ибрагимова Нигора соли таваллудаш 1995, Ҷураева Озода соли таваллудаш 2002 ва Нуралиева Сабрина соли таваллудаш 2000 сокинони шаҳри Душанбе мебошанд, ки бо ҳамдигар муноқиша намуда тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карданд. дар рафти тафтишот навори ҷои ҳодиса ва пурсиши гумонбарон муайян карда шуд, ки сабаби муноқишаи мазкур расидани китфи яке ба китфи дигаре дар вақти рақс ва ба ин тартиб халал расонидан ба истироҳати ҳамдигарӣ будааст. дар ин замина номбурдагон ба ҳамдигар дарафтода бо мушту пой ва зарфҳои шишагин якдигарро латукуб намуда, ҳамзамон ба ироди атрофиён аҳамият надода тартиботро дар мавзеи ҷамъиятӣ ба таври дағалона ба муддати тӯлонӣ вайрон карданд. вобаста ба ин нисбати ҳамаи боздоштшудагон тибқи талаботи моддаи 237 қисми 2 ва 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад.